мақсад аллоҳ медонад я бор Русуми Фарруха гирифт ё ки не тӯҳматш кардан дин бора бо ина Сумои Абдурозӣ қада калаш зестан лично агар ман ҷои барон намедонам бахшиш мепурсидам нашуд Абдурозӣ гач мегӯ ма тили мису як кӯдака инвалида тамошо кардам тарсидам хибати ҳамин кор чӣ мешавад дар як гуноҳ дуюм бор уже подозрение дай фаҳмидӣ ё хайпе қапидан ки дар репи тоҷик не только рэп да эстрадаи тоҷики хеле хайп набуд имрӯз дист да Абдурозиқ зад имрӯз дист да барон зад чанд кас аз занашу ҷудо мешавад ту курси шахер единствен одаме ки барона шикаста метавонад шахера ма барон дам чақчақам голз хайрош кардам Абдурозиқ дам навистагим бахдо просто барон як ошибка кард ки хеле гузашта якча тези бад аёд баровард амиду одам якҷоя шавад одамое ки звезда мо топ мо исо мо ус лично мечтат мекардам қади дана вай да темаи барона Абдурозиқ гӯш кар оле гӯш кар чӣ ба ин савол оле гӯш кар канал пони ховай ма канал аҳамият метам чизера ки ма гуфтаисам бовар кунем фақат ай комментҳо гирифтаисам ма ягон чиз хидмат баро ки бисёр мехоҳам комментҳотона фақат нами трек мепартом чизи пешна мепартом намеган дига ранги пешна шон ба пешон баргашт иси усу акад да бураи барона Абдурозиқ гап намезани акад да бураи барона Абдурозиқ гап намезани ҳам хеле бисёри бад шудак сабаб дар чӣ буд шумо медонистен ки просто так агар 1 минут хеле 1 минут так видео кунен ранги амо просмотри уво бо 10 баробарша шумо мегирем баро ки любой кас медона ки шумо қади барон чихе конфликт доштен ай вақташ не ки шумо даже на Абдурозиқа гуфтен на барона гуфтен на сторис карден да бураш вообще гап назаден ҳамин сабаб шуда чие ва ҳозир ягон чи гуфтани ҳастен дар темаи амё нигоҳ кубрашкаҷон да як ҳолат аст ки мо напротив чамоло места туфкни дар руд мезанам агар боло туфкни дар буруд мерасад поён туфкни дариш брашка чӣ дар кор мақсад агар рози ман нашоти барон чизе медониста ки худам нашоти барон ягон чи гап занам бугум ки барон неҷат хеле виновата нисбати Абдурозиқ мардум дига хел метова меган ки ё конфликт дошта мақсад барон хеле положениашон истифода буда ҷиқидестай ё ки ай момент истифода буда шон аму гапҳои медониста ки шо гуфтаста по отношении барон ҳамин хеле ҳолат мешавад нашуд барон ма хаб мекунам агар нашуд Абдурозиқ гап занам хаб бугум ки неҷадан ақиқат иҷада хеликан ма худам пури касияк ма будам ки солим ақл солим умуман ширгонаи аллоҳ мара дасту пои равону ақли кор мекард ки сари корфармо дода ки худам ма беқадар ошибка кардагим касияк кои ма оқле ки ма худам касияк дорам дар ҳаёт хай дигарон дора не ма публичиш бисёри бади ошибкам мисол одамои дар камин мара мегӯяд то балаболе ти дар то намо хужи маҳам неки просто его скрит ябора ки намешносам касиякошон ҳеҷ ҷода неста нашуд Абдурозиқ гач мегӯ ма тили мису як кӯдака инвалида ма куҷо қатию сар ба сар мешавам шумо кира гунаҳгор медонед ма худма не ҳама гуноҳ дора ака ҳама гуноҳ дора но чи ёхе чихел ки ҳозир гуфтаен ку публичния айворам уже публичния ҳамин темашон слишком мега публичния ё хайпе қапидан ки дар репи тоҷик не только рэп да эстрадаи тоҷики хеле хайп набудоли умуман санъати тоҷик да хайпи Абдурозиқ хайпи баронбори хайп неста бача мардум видео кардеста просто любой чи гап мезана 500 100 чанд ҳазор 200 чанд ҳазор ма вақто трек пахтагим просто эҷа брачка медони валлои қасам примери оддӣ гӯш кардим амирӯз урӯз дист да Абдурозиқ зад имрӯз дист да барон зад чӣ дар корам хеле беура номша нагирам нехай гапша гуфтистан да мисол намехеле чӣ дар кор як чиза надониста мехезе шумиха мекун ки ма барон дам чақчақам голз хайрош кардам Абдурозиқ дам навистагим бахдо ади гап чапу ки ам чизе ки медонистам чизе ки мехостам гуфтан гуфтам шон и баъд и чиз барон да якум бошиста ки ай барш ай қаватш одаме ки тарбия кард рафтеста одаме ки на гуфти худаш мекард на возможност сум кор куниши дея чи кор кардан штура и хеле ситуация барон да якум бора ама да бисёр шудаги и чиз уже мада несенсация чи мақсад чи фикр дорен чи шон гуфтанем мақсад чӣ кор кунам бояд гуфтанем ки уҷа шумо дидаген агар ки амиду одам якҷоя шавад намо қадар одаме ки против шадени гап зад против шадени гап зад рӯи ҳамаш сиёҳ мешавад агар ки якҷо шаванд иди кас да плюс мешаванд ки хиёле мекунад ки уже якдигар да бовар намекунанд хай бигзор худо якҷо шаванд не ки агар якҷоам ки нашаванд барон топ да бигзор хелван ам хе топ да песта ам хе бравад далши статусша гум накунад наган ки ай пишти Абдурозиқ буд шикаст ва Абдурозиқ да мо чӣ гуфтанем ки аллоҳ вақте ки ай як чӣ мегира як чӣ ба қувваттар мета мисол ин аҳамияти одамое ки
поҳошон мелангад по надорад модарзод яъне ки иллати по қатъи таваллуд мешаванд ҳама одамо дастхоҳкунак дашта дасти ба қувват доранд аг касе по гирифт аллоҳ дасти ба қувваттараш дод яъне ки аллоҳ яга як ҷои то бигирад як ҷойга ду метад ё се метад абдурозиқам бинед ки ай кӯдакиш афзоиш наёб қавдаш бача хеле ки ай суҳбатҳои шахр ман шунидам ӯ чени кӯдаки 8 сола мега фикрониш мекуна агар аллоҳ аю ира гирифта боша не ки бо бин чӣ хел додестаиш мегӯянд ки иззат ай ҷониби аллоҳ то просто иззати аллоҳ би ки як маъюб як кӯдак а як кӯҳистони як қишлоқ одамое ки звезда мо топ мо исо мо ус лично мечтат мекардам қади дана вайдат удига бо бинан ё ки дана вайда намерем ус унам бурека ки ҳарч мепазаку ё ки унамура ё ки Тамаев блогери топови спортивне ҳаст касое ки ҳама блогерои мо агар одамое ки мегӯянд ма чиста барои хунон рӯшон сиё мекунанд любой касе ки дар ютуб бай барои сумкоркунии ютубда любой кас мехоҳад қад Тамаев қати ё намо одамое ки Абдурозиқ кор каиста любой тайми мечтат дора любой тайми блогер репер любой тайми чизои Тоҷикистон реперушан блогерушан ҳама мехоҳад продвигатсия кардан ҳама мехоҳад пеш рафтан а не ки бин ки ҳами қадар одам натонист кира дода аллоҳ иззат дасти худаш касе худ дод иззат аз тарафи аллоҳ гуфта якая чи бояд мизад ҳам хеле я вақт ҳамон тема пӯй намекунем ӯ дар кор нест фабрасхур иҷоза надодам иҷоза надан хай мезгарем дигаша шахири нави ка барномаша тамошо кардӣ чӣ гуфтани дар бораи мо ман нахи медонӣ тамошо кардам тарсидам хибати ҳамин кор чӣ мешавад шумо ранги ман комментоша хондам 50% исне 50% ус 50% ақура чапшон кеста 50% дигар дишажда доранд шумо дуямура ман дишажда мехоҳам ки диша бубинам не ки интернета наброя просто читана просто ман тамошо кунам ну ак ма метонам уже даводорон чи гапай не ки ба номи худо қасам агар дабурат медонӣ чанд кас ай занашу ҷидо мешавад ту курси асти чанд занашу чанд оила вайрон мешавад ман хиёл мекунам ки набояд хариски калон кунад нави ки шахер не может шахер то ҷое ки ман медонам шахер чизои бисёра медонам ина ки шахер единствен одаме ки барона шикаста метавонад шахера ман барои ҳама мегӯям ӯ чизоеро ӯ медона нақл куна баъди ӯ чӣ гап мешида боша ҷа шикасти барон медонед чӣ мешавад ки як бор чиқа бугум дар як гуноҳ дуюм бор уже подозрение дай фаҳмидӣ яъне ки дуюм бор подозреваи меяй як хел тема дор удов подозреваи меда чӣ буд ки будаки фарухе ки касали буд ира ман уже и гапора ман намехоҳам ба барона пас задан нест мақсади ман ба худо ман намехоҳам ягон каса пас бизанам барои ки ман намехоҳам дигар ягон кас қад конфликт доштан ва чӣ уже гуфта киш ну дидим да канале ки гуфтан уже просто мечта обсуждат ки естем просто ҳамун темора ҳои када чахчах естем оиди ҳамун мавзӯъ ва чӣ буд фарух як бор хеле намедонам туҳмат буд ё ки рост буд фақат аллоҳ медонад аллоҳ худаш беҳтарин шоҳидай мақсад аллоҳ медонад як бор суми фаруха гирифт ё ки не туҳматш кардан димбора бо ина сумои Абдурозиқ қадар калаш зестан ду бор шид як хел гуноҳа дар сараш зестан яъне ки ду удари мошини дар лоп оместа як точкада ду удари якхела оместа фаҳмидӣ ки дуюмаш вряд ли меғалтонад ё не бовар ки агар сеюм случай мехели шавад точно барона меғалтонад уже ҳами ман хиёл мекунам ки дуюм агар видеои дуюми шахершон биброянд уже мардумае ки рӯ мегардонад чӣ чизоеро медона шахер ма бисёрша не иқаакша фаҳмидаги ман медони хеле ман мегум мумкин наброя барои ки уже ма пеши гаптон дака бахшиш видеои навикшон биромад баъди видеои навикшон мумкин ягон ним соат пасш барон дар инстаграмаш видео кардагия дида боши агар видео мекуна мега илтимос бачако дига Абдурозиқаи чи бахшиш пурсидаги нест неки а навик бо сторис кард чӣ кард маҷбур кестай мега бояд бахшиш пурсӣ ман хиёл мекунам барон бояд бахшиш пурса лично агар ман ҷои барон намедонам бахшиш мепурсидам дан тема барои ки нигоҳ ки да ҳеҷ вақт мега ки ай дӯсти пешинаи дада наметавона ягон кас душмани сахтарат бошад
яъне ки одаме ки туда дӯст буд пештаи ӯ канди просто барони як ошибка кард ки хеле гузаштаиша тези бад аёд баровард эмоциональный бад чахчах кард на жалост давид кард и чиза мо медонем психологический атак тамошо кард кардагима мисол хайп бисёри бад гап зидем дар бораи бароншон дар кунуз бабинам ки бо хайп дестаести чо агар ма дар хайп дар кор меёд бардорам ма канали Шон ТВ ки статистикаш дар замин задага канали Шон ТВ дам темо дар гап мезадам просто барои ҳамин гуфтум ки чӣ ба накардем наметавонист ки поли бо статистикаи шуморо бихезонам сабабаш ولی من میترسم که نمی‌دونم کویری اگر عبدالرزاق بارون نکنه دیگه برای چی ما آخر ده همین سوال دادیم که مردم تا آخرش تماشا کنه ویدیو را این پالوبام چیزی ده همین چیزا میاد یک چخچخای بارون عبدالرزاق و آخرش ده ای شخیر نوی خیلی با فکرم که همه سوالا ما گفتم چی سوالی نو گفتم اوندا بچه‌ها کامنت داد نویسن نکاش ابوز اختم نبود یگان وقت میخوام میارمش ها بگو نه یک گله سوال شد بس ایرزاش در بس امیقا رحمت کسی که تاخیرش تماشا کرد شما دام رحمت اکا کی باز آمده اومدین بچه‌ها کانال دا پادپیساتسیا کنین ای دستگیری کنین خدا نگهبان رحمت عبدالله پروداکشن رحمت برای مونتاژ